ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии сарояндаи машҳури тоҷик Закияро пешкаши шумо мегардонам. Ӯ кай ва дар куҷо таваллуд шудааст? Мегӯянд, ки Закия шавҳар карда пас аз 2 моҳи зиндагӣ аз шавҳараш ҷудо шудааст. Ин ва дигар маълумотҳоро аз ин видео фаҳмида метавонед. Пас то охир тамошо кунед. Барои пешрафти кори мо дар канали Ишқи Нотамом обуна шуда, дар видео лайк гузоред. пас аз тамошои видео фикрҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед, ки навори оянда ҳаёти кадом сарояндаи тоҷикро пешкаши шумо гардонам. Закия 19 марти соли 2001 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Дар оила духтари калонӣ буда, як хоҳари дигар ҳам дорад. Закия пас аз хатм кардани мактаби миёна дар ягон донишгоҳу донишкарда таҳсил накардааст, яъне маълумоти олӣ надорад. ӯ аз хурдӣ орзуи сароянда шуданро дошт ва дар охир ба орзуяш расид ва аввалин сурудашро бо номи Ошиқи Дирӯза тавассути сомонаҳои интернетӣ нашр кард. суруде, ки Закияро дар байни мардум машҳур кардааст, ин суруди чавандоз бача аст, ки ин суруди Закияро мардум хеле хуб пазируфтаанд ва хело ҳам тамошобину мухлисони зиёде пайдо кард. Закия бо бисёр сарояндаҳои машҳури тоҷик ҳамкорӣ дорад ва чӣ гуна мебинед пайи ҳам суруду клипҳои навашро пешкаши мухлисонаш карда истодааст. ҳамаи суруду клипҳои Закия бо кӯмаку дастгирии продюсераш Баҳриддини Сабур сабт ва ба навор гирифта мешаванд. даромади асосии Закия аз иштирок дар тӯю маъракаҳои арӯсию домодӣ мебошад. Закия ба ғайр аз сароянда буданаш боз катбонии хуб ҳам ҳаст. айни ҳол Закия 20 сола аст ва то ҳол оиладор нашудааст ва ҳоло нияти оиладор шудан ҳам надорад. вале баъзеҳо мегӯянд, ки таваллуди Закия 2000 буда соҳиби шиносномаи русӣ аст ва шавҳар кардааст. Баъд аз 2 моҳи зиндагӣ аз шавҳараш ҷудо шудааст. аммо ман гуфта наметавонам, ки ин гапҳо рост аст. пас шумо чӣ фикр доред? марҳамат дар комментария фикрҳои худро нависед. Закия ҳам аксҳои навашро дар саҳифаи инстаграми худаш пешкаши мухлисонаш мегардонад, ки дорои 249 000 обуначӣ аст. силкаи инстаграми Закия дар описаниyaи видео. марҳамат дар омада обуна шавед. инак дӯстони азиз, навори мо ҳам ба охир расид. боварӣ дорам яккаме ҳам бошад маълумоте ба шумо пешкаш кардам. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.